салом сипос дӯстони азиз, барномаи Ногуфтахо аст. Медонед, яке аз ситораҳои бисёр дурахшон, пурҷилову тобноки эстрадаи тоҷик, ҳунарманди ҷавону хушсадо Зафар Абдуалимов 3 бор занг гирифтааст. зафар имрӯз меҳмони мо аст. Салом Зафар ҷон. саломат бошед. Салом. хоб оғози беҳтарин буд. чаро чунин оғоз кардем? Ман фикр мекунам ки рӯзгори Зафар ва таҷрибаи Зафар барои ҷавонҳо лозим аст дар ин шабу рӯз ва он рӯзҳое ки Зафар паси сар кард, фикр мекунам ки ин худ як мактаб аст. мегӯянд одамҳо иштибоҳ мекунанд ва дар натиҷаи иштибоҳ кардан, пешпо хӯрдан, уфтодан, хистан, рафтан, худро ислоҳ кардан зиндагии худро месозанд. оқил мешаванд, доно мешаванд, хиратманд мешаванд. ин зиндагии инсонӣ аст. бале, одамият ҳамин аст. мегӯянд то баъд он ҷо раси дониши ман ки бидонам ки ҳаме нодонам, ҳарчанд биомӯзем ва бозам дарк мекунем ки нодонем, чизеро намедонем. яъне зиндагӣ худаш мактаб аст. мактабе ки моро обутоб медиҳад, моро тарбият медиҳад. барои ҳамин. вале қабл аз ин Зафар ҷон, ман мехоҳам ки роҷеъ ба эҷодиётатон ҳарф бизанем. биёед 3 занро як тараф мегузорем ҳозираш дар ҳоли ҳозир ва дар бораи эҷодиётатон чӣ навигариҳо ҳаст? хоб навигариҳо зиёд ҳастанд ва як чандтаи онҳо ба наздикӣ ман якчанд лоиҳаҳо ташкил карда истодаем дар ҷумҳурии худамон ва насиб бошад кӯшиш мекунем ки то охири сол ин лоиҳа гӯем ки ба рӯи кор ояд, аз сабабе ки мо худамон дар лоиҳаҳои дигар давлатҳо иштирок мекунем, яъне ки ҷумҳурии худро муаррифӣ мекунем, нишон медиҳем. барои чӣ худамон наметавонем дар ҷумҳурии худ ҳамин корро кардан, оғоз кардан? яъне ин лоиҳаҳо алоқамандӣ доранд бо ҳунари овозхонӣ озмун? гӯем ки ҳам бо ҳунари овозхонӣ, ҳам умуман бо санъат, бо ҳама намуди ҳунар оғоз мешавад аз сароидан, лек бо ҳар як марҳилаи нав як чиз боз омода мешавад. албатта ин яъне лоиҳа нусхаи лоиҳаҳои байналмилалӣ аст ки шумо тавассути муҷаввизи иҷозатнома гирифта истифода мебаред, ё ин ки умуман фикри ҷадиду тозаву нави шумо аст? не, ин фикри танҳо худам аст, аз сабабе ки онҳо ҳам як рӯз шишта ягон лоиҳа нест. албатта ки худамон худам шишта ин чизро дар нусхабардорӣ нашудааст? не ҳеҷ ҳуқуқи муаллифиаш низ аз худам беҳтарин. кай амалӣ мешаванд Зафар ҷон? бесаброна интизорӣ мекашанд? хуб, албатта ки ин кори осон нест, ин кори бениҳоят қин аст. таври шумо медонед, ин маблағгузорӣ, ин гӯем ки маблағгузориаш бениҳоят калон аст, аз сабабе ки рафту омади гӯем ки аз чанд давлат, 5 нафари аз 10 давлат ҳисоб кунед, 50 нафар аллакай рафту омадаш чӣ қадар қабулкуниву буду бошу нигоҳу бину пазирои ин ҳама боз ҳамун гӯем ки ҳамун ҷашн. ман фикр мекунам ки сарпарастон ва шахсони масъул воқеан шуморо дастгирӣ мекунанд дар ин кори нек, дар ин кори бисёр муҳим. чунки мо рейтинг месозем. умедворам ки кӯшиш мекунам ки нафареро ёфт кунам ки ба мо албатта ки кӯмак расонад. албатта ки ин якумаш ки обрӯи мо аст, дуюмаш ки ин ҷалб кардани туристҳо ба ҷумҳурии мо аллакай душанбе, аллакай тоҷикистони мо тағйир ёфтааст, бениҳоят зебо шудааст ва нафарҳои меҳмон назди ман меоянд. якчанд нафар омада буд аз Москав, аз Санкт Петербург. онҳо якчанд сол пеш буданд дар ҷумҳурии мо ва пас аз 2-3 сол ба ҷумҳурӣ омаданд. бовар кунед, дар ҳаяҷон аст, чӣ хел дар байни аз ин тағйирот. бале, тағйиротҳо зиёд ҳастанд. бениҳоят гӯем ки хушҳолам шуданд ва аллакай ин тобистон якчанд дӯстонам гуфтанд ки мо ба Туркия намеравем, ба дигар ҷо намеравем, ба ҷумҳурии тобистонро дар душанбе мегузаронанд. бале, воқеан душанбе зебо шудааст. ва Зафар, соли гузашта дар чандин лоиҳаҳои байналмилалӣ шумо ширкат кардед. дар Беларусия, ёдам ҳаст дар Федератсияи Русия, дар
Туркия буд? Не, Белоруссия, Русия, Казахстон, Узбекистон, Хитой. Бале. Хитой. Дар Хитой ман моҳи декабр будам, пеш аз гӯем ки касали коронавирус. Зафар ҷон 2 метр аз ман дуртар. Не, ман пеш аз ин будам. Моск биёред ба ман. мо моҳи декабр чӣ хӯрдед дар Чин? Дар Чин гӯем ки не хӯроки дуруст буд. Мурғ албатта ки мурғ. Кирму ҳашароту. Не. Лек дидам ки Чина мехӯранд. Бале. каждумро мезербона дар пеши худат ва метиҳам. Чунин чизҳо не ин чӣ хӯрдед? Мурғ ҳаст? Онҷо бениҳоят хӯрокҳои болаззат зиёд доранд. Утка по-пекински, яъне ки ин бениҳоят ба ман писанд омадагӣ. Бале. Муҳим ин ки соҳу саломат баргаштед. Соҳу саломат мо баргаштему. Ин гриппи коронавирус пайдо шуд. Коронавирус сар шуд. Дар Федератсияи Русия ё дар Беларусия буд, намедонам дар куҷо. Шумо ҳамин таронаи бисёр таърихии ман бо духтаре вохӯрдамро хеле зебо сароидед. Воқеан писандам аст. Ҳам мюзик видеои инро сабт кардед. Хеле мюзик видеои зебо, яъне шабоҳат ба ҳамон филм дошт. Беҳрӯз сабт кард. Беҳрӯз Насриддинов, Искандар, ин умуман Азия плюс. Азия плюс. Сипос ба Азия плюс, сипос ба Беҳрӯз ҷон, сипос ба Искандар. Бале. Бениҳоят хуб кардан. Хуб сабт кардан. Яъне медонед насли мо, насли аз мо бузургтар ин таронаро медонанд, бо ин тарона ба воя расиданд, вале насли ҷадид ки дар пои компютер то саҳар менишинанду таваҷҷӯҳ доранд ба репу ба ин чизҳо, роҷеъ ба ин тарона кам маълумот доштанд. Шумо ин таронаро дигарбора барои ин насли нав муаррифӣ кардед ва тавонистед. Хеле ҷолиб сароидед. Ташаккур. Лек боз як сабаби дигарашам буд ки агар ки ин корро ман намекардам, аллакай ин сурудро аз худ карда буданд аз давлатҳои ҷумҳурии Озарбойҷон, Арманистон, Русия, ҳамаш мегуфтанд ки ин суруд аз они мо, ин суруд аз они мо, ки дар ҳақиқат таърихи ин сурудро донистан дар кор буд. ки ин суруд дар шаҳри Душанбе тавлид ёфтааст, дар хонаи Зиёдулло Шаҳидӣ тавлид ёфтааст. Зиёдулло Шаҳидӣ яке аз оҳангсозони варзидаи дунё. Бале. Ва шеъри ин сурудро Мирзо Турсунзода аллакай чанд сол қабл аз пайдоиши ин суруд навишта буданд. Чунин чизҳоро бисёриён намедонанд. Лек имрӯз дар мардуми мо ин чизҳо, дар мардуми ҷаҳонӣ қавли шумо мегӯед дар компютер зиёд мешинанд, суруди озарбойҷонӣ мегӯям меистад мерад. Аз ҳамин сабаб мо кӯшиш кардем ки ҳамин сурудро бозхонӣ кунем ва аввалин бор ин сурудро ман дар театри Калони Русия, яъне ки Москав, шаҳри Москав, ки боиси фахри ман аст ки дар он ҷо ҳатто ба Алла Борисовна ҳуқуқ надода буданд ки сурудҳои эстрадӣ хонад. Дар театри Калон. Аз сабабе ки дар он ҷо акустика дигар мешавад, дигаргуна мешавад. Аз ҳамин сабаб ба онҳо иҷозат надода буданд. Лек намедонам дар гӯем ки рӯзҳои фарҳангии ҷумҳурии Тоҷикистон дар он ҷо гузашт ва ба мо иҷозат доданд. Истисно яъне. Бале, ин сурудро мо сароидам, бениҳоят як фахр аст барои ман. Ин суруд худаш дар коллекшни классикӣ аллакай ҷой гирифтааст. Андрей Бабаев ин сурудро омода сохта. Лек дар хонаи Зиёдулло Шаҳидӣ. Яъне ки гӯем ки бо фармоиши киностудияи Тоҷикфилм ин чизро гӯем ки сохтаанд. Андрей Бабаев дар хонаи Зиёдулло Шаҳидӣ ин чизро вай кардан, омода сохтаанд. Аз ҳамин сабаб гӯем ки пурра ин суруди мо аст. Бале. Моли зеҳнии мо аст, моликияти фарҳангии мо аст ва моликияти фарҳангиамонро ба хусус моликияти зеҳнии фарҳангиамонро мо бояд ҳифз кунем. Ман медонам ки он насле ки буд, насле ки намояндагонаш ҳанӯз 70-80 сол доранд, ин таронаро сароиданд, ҳифз карданд. дар насли имрӯзи ин ҷавонони имрӯза Зафарҷон сароид. Ман мутмаинам ки баъди Зафар боз ҳазорҳо ҳунармандони бисёр зебои
тоҷик ин таронаро зинда нигоҳ медоранд, поянда нигоҳ медоранд. ин таронаи воқеан абадзинда аст ва дар филми ман бо духтаре вохӯрдам, қаҳрамони ин филм воқеан як духтарро нағз мебинад ва билохир ба висоли ҳамдигар мерасанд, вале зафар дар зиндагӣ 3 духтарро вохӯрд. акнун мегузарем ба мавзӯе ки ба шумо намефорад, писанди шумо нест. Ба ҳамин мавзӯъ мегузарем. медонам ки издивоҷи нахусти шумо бо Жана Шаинян яке аз сарояндаҳои маъруфи мо буд ё на? бале ин Жана буд ки як чанд муддат гӯем ки бо ҳам будем. чанд сол зиндагӣ кардем? 2 сол буд зиндагӣ кардем. соҳиби фарзандам ҳастам. аз ӯ як писарча дорам. кай таваллуд шуд писарчаи шумо? 2009. аллакай 12 бале сол аст. бале 11. хабар мегиред? рости гап кӯмак мерасонам, лек дер хабар мегирам, аз сабабе ки онҳо дар хуҷанд ҳастанд. бисёриҳо ҳадс мезананд ки масалан ду ҳунарманд ҳеҷ гоҳ бо ҳам зиндагӣ карда наметавонанд. шумо бо ин ақида розӣ ҳастед? хоб албатта ки шояд лек метавонанд, лек дар байн албатта ки пайдо мешавад ҳар чизе ки гӯем ки омилҳо пайдо мешаванд ки дар ҳақиқат ба ду ҳунарманд ба зиндагии онҳо халал мерасонанд. ва ман умуман фикр дорам ки зану шавҳар дар як ҷо кор карданашон номумкин аст, ё ин ки дар як соҳа ё ин ки дар як ҷо озодӣ якдигарро маҳдуд мекунанд. бале ҳам озодиро ҳам нафаре аст ки худро аз ин мегиранд. бахусус агар роҳбар бошию котибат ҳамсарат бошад. аз ин сабаб фикр дорам даҳшат барои тамоми роҳбарон роҳбар бошанду котиба ҳамсарашон бошад. ҳамсари қонуние ки 5 та фарзанд дорад, масалан котибаи шавҳараш бошад. аз ин дида даҳшати бештар барои роҳбарон ба фикрам нест. ҳамин чизро дида ба фикрам ки қонун аст ки дар як корхона гӯем ки аз як оила чанд нафар бояд кор накунад, непотизм нашавад. ин бени як фикри хуб аст. гуфтед песаратон дар хуҷанд аст? дар хуҷанд аст. шерзодам дорад аллакай як писари гӯем бузбала. рафтуомад ҳаст? рафтуомад дер, агар ки дар душанбе бошанд, албатта ки як рӯз ду рӯз шерзодро як рӯз ду рӯз дар наздам мегирам, гӯем ки сарогашт мекунем дар ин ҷо он ҷо. дар хонаи ман меистад ягон рӯз. шумо гуфтед ки омилҳое пайдо мешаванд ки масалан ба ду санъаткор иҷозат намедиҳанд ки зиндагиро идома бидиҳанд, яъне ба зиндагиашон халал ворид мекунанд ин омилҳо. биёед дар бораи ҳамин омилҳо. омил яъне кадом омилҳо? хоб омилҳо зиёд ҳастанд, аз сабабе ки ҳар яке мо гӯем ки диди худро дорем, фикри худро дорем ва дар он даме ки гӯем ки шумо санъаткор ҳастед ва ҳамсари шумо санъаткор аст, албатта ки диди ҳамсари шумо дар ин лоиҳа як аст, аз шумо дигар аст. ҳардуи шумо фикри худро доред, ҳиссиёти худро доред, диди худро доред дар ин суруд ё ин ки дар ин лоиҳа ё ин ки дар чиз дигар чиз. ҳамсари шумо албатта ки мегӯяд ки не, ин чиз нодуруст аст, шумо мегӯяд ин дуруст аст. албатта ки ин чиз як замина мешавад барои баҳсу барои дигар чиз. оҳиста оҳиста ҳамин чиз ба хона вайронӣ, ба шикаст, ба ҳама чиз меорад. аз ҳамин сабаб зан бояд ҷои худро донад, мард ҷои худро. зан албатта ки меҳрубонӣ, ана нигоҳубини фарзанд. шумо чанд сол доштед ки издивоҷ кардед бо Жана? 22 сол. дар ин издивоҷ хонаводаи шумо мухолифат нишон надоданд? розӣ буданд? албатта ки не. яъне чӣ? албатта ки зид буданд. ин зиддият гӯем ки дар ёшӣ хун дар ҷӯш аст ва фикрои нодурустам мекунӣ. албатта ки фикрои нодуруст мекунӣ. ишқ инсонро гунг мекунад, нобино мекунад, ношунаво мекунад. ишқ ҳамин аст дигар. хоб шояд ишқ бошад, шояд чизи дигар бошад, намедонам ҳозир. не хоб шояд ки Жана ҳам духтари арманӣ ҳаст ва духтарони арманӣ хеле дилкашу таннозанд. яке аз онҳо Жана аст. ҳам садои зебо дорад, ҳунари зебо дорад.
хуб 2 сол зиндагӣ кардеду аз ҳам ҷудо шудед. хоб 2 сол зиндагӣ кардем, бале бале, аз ҳам ҷудо шудем. гӯем ки дар он дам як ҳиссиёти бениҳоят нохуб доштам дар дил. аз чӣ? аз ҳамин, гӯем ки дар ҳамин тӯли 2 сол ман ба дараҷаи мариз шудам, ба дараҷаи гӯем безеб шуда будам, ки ҳатто дар охир вақти дар ҷудошавиамон ман дар беморхона бистарӣ будам ва хуб фикр дорам, ки ин хуб шуд, ки ҳамин кор шуд. албатта ки ин бояд дар аввали ин гӯем ки шиносоиамон аллакай маълум буд, ки дар охир чунин мешавад. аз он сабабе ки падару модар дар вақте ки розӣ набошанд, дуои падару модарро нагирифта, агар ки хоб аз хона барои албатта ки ин шумо ягона писар ҳастед дар хона? не, ман дудар дорам, ман 2 апа дорам, 2 хоҳар дорам. аз писарҳо калон ман ҳастам, дар бузург ман ҳастам. падаратон ба хашм муғаззаб наомаданд аз ин кор? албатта ки омаданд, лек шумо гӯш накардед? не, гап дар он нест. хоб бале, ҳамгӯшам накардам, лек ба ман бисёр мегуфтанд, ки бачам бад мефаҳмӣ. ман медонистам, лек чӣ хел гап занам, як характер дорам, яъне ки то худ нафаҳмам, яъне ки ба ман мегӯянд, ки ҳаминро нарас, дастат мебурида мешавад. ман албатта ки мерасам, дастам мебурӣ ва таҷриба мегирам. аз ҳамин сабаб ман ҳеҷ чиз гуфтанӣ нестам. ман танҳо ба худованд шукр мегӯям, ки ҳамин чизро дидам. аз сабабе ки ҳамин чизро ман дидам, ёру дӯстам дидам. ки буд аз ёру дӯст, ки буд аз дигараш, ин чизро ҳам дидам. агар ҳамин 2 сол намешуд, ман чашмам кушода намешуд. яъне зафарҷон, агар бигӯянд, ки ин оташ аст, зафар месӯзӣ, нарас, шумо бояд ҳатман биравед бисӯзонед худро, баъд бифаҳмед, ки оташ месӯзондааст. не, аллакай таҷриба гирифтам. аз ҳамин сабаб жана оташ аст. не, ман ин чизро гуфтанӣ нестам. ман гуфтанӣ ҳастам, ки дар он дам ман чунин характер доштам, ки албатта ки ман бояд ки таҷрибаро худам гирам. то даме мегуфтам ба ман гӯш намекардам. лекин аз ҳамин сабаб ман таҷриба гирифтам. аз ҳамин сабаб чашмам кушода шуд, дидам ки аст, чӣ аст. пеш аз жана чӣ буд, баъд аз жана чӣ шуд. баъд аз жана чӣ шуд? баъд аз жана аллакай ман дидам, аллакай ман тамоман дигар одам омадам. ба хона баргаштам. умуман шумо аз хона қар карда рафта будед? ман хоб дар хона набудам, бале, алоҳида будам. вақте ки баргаштам, аллакай чашмам кушода буд. аллакай ман бисёр чизро мефаҳмидам дар зиндагӣ. ҳамсари дуввуматонро волидайн интихоб карданд ё шумо худатон? хоб ин гӯем якҷоя гӯема мешавад шуду, лекин ман чунин шуд, ки ман аллакай ба фикрам 3 моҳ ё 5 моҳ зиёд накашид. тӯй шуд 5 моҳ, баъд аз 5 моҳ чаро? хоб дар он ҷо сабабҳо зиёд ҳастанд. вақте ки гӯем ки 2 нафар характерро дуруст нагиранд, албатта ки ин чаро шумо пешакӣ масалан мулоқот намекардед, ҳамдигарро намеомӯхтед? масалан ин корҳое ҳастанд, ки қабл аз издивоҷ бояд шумо анҷом медодед, яъне меомӯхтед якдигарро, анамон характерҳое ки мегӯед хулқу хуи якдигарро муайян мекардед, баъд аҳд мебастед. гапи шумо дуруст аст, лекин ин чунин буд. пеш аз ту одам дигар, баъд аз ту одам дигар. бовар кунед, чунин гапҳоам ҳаст. аз ҳамин сабаб не, ман ягон гуфтанӣ нестам, ки хоб характеромон дуруст нагирифт ва 5-6 моҳ зиндагӣ кардед? хоб бале, 5 моҳ буд, фикр ёдам нест. расман ҷудо шудед? бале, боз ҷудо шудем. фарзанддор нашудед аз? не, нашудем. даъвои моликияти ғайримаъқул, даъвои хонаводару молҳол, ин чизо нашуд? не, албатта ки даъво мешавад. ки чӣ гирифт? гап дар моликият ҳам нест, гап дар ҳамун сухане, ки одам зан мегирад ё ин ки оила барпо мекунад, барои он не ки пагоҳ ҷудо шавад. ин як сарф аст, ин як сарфи гӯем ҳам маънавӣ аст, ҳам моликият аст. хароҷоти ҳам маънавӣ аст. бале, бениҳоят қин аст.
барои ин зан намегирӣ. Лек орзу шумо ҳавас дар дигар издивоҷи буд. дуввуматон чӣ қадар маблағ сарф кардед тақрибан? гуфта наметавонам. хубаш ин чизро гап назадам. аз ҳамин сабаб гӯям ки манам орзу доштам. Лек хуб чунин шуд. Ин тақдир аст. Имрӯз пешпо хӯрдӣ, пагоҳ ин чизро ба ёд набиёр. Инро ба ёдат мон ки дар он ҷо гӯем ки ягон санг аст ки ту пешпо мехӯрӣ. Лек пеш рафтам дар кор. Аз ҳамин сабаб ман ҳатто ёд намекунам. Аз ин рӯзҳо ба ёдам нест. гузаштаҳо гузаштанд, дигар гузаштаҳо гузаштанд. бале, ба оянда бояд андеша кунем. бале, ҳатто барномаҳо мешаванд ки ман дар он ҷо иштирок мекунам. Пас аз он албатта ки бисёриҳо худро мехоҳанд бинанд дар оинаи нилгун чӣ хел шуд барнома. Ман ҳам чунин характер дорам ки яъне ки ҳамон шуд, гузашт, гуфтагӣ буд, гуфтам, тамом, рафт. Яъне ҳамон лаҳза кафи дед кафидам, гуфтам, рафт, тамом. Пагоҳ ба ман ин чизро ёдам нарасонед, рафт, тамом. издивоҷи сеюм чӣ гуна сурат гирифт, Зафар ҷон? хоб издивоҷи сеюм аз ҳама қин издивоҷи сеюм буд аст. аз чӣ сабаб? Қин барои ман не, барои ҳамон гӯям ки интихобшуда. аз сабабе ки ду бори гузашта зиндагӣ шикаст хӯрд. Албатта талаботҳои барои сеюм нафар бениҳоят зиёд ҳастанд. Планка аллакай чӣ қадар баланд шуд. ва аз ҳамин сабаб як духтаре ба ман наздик, гӯем ки дар чашмам наздик буд, ки ҳамсари ҳозирам зери чашм буд. Бале, ки худ намедонист. Мо дӯстӣ мекардем, ҳамсӯҳбат будем, лек ягон сухани вай набуд умуман. Бале. ҳамсари шумо баъди масалан ду маротиба шикаст хӯрдани ҳаёти оилавии шумо дарҳол эътимод кард ба шумо ё ин ки як ҳисси нобоварӣ дошт? хабардор буд. Пеш аз як кор кардан ё ин ки пеш аз як кор карданам ман 10 бор фикр мекунам. якум издивоҷ 2 сол, зиёда аз 2 сол давом кард. дуввуми издивоҷ тақрибан 5-6 моҳ. ҳоло чанд сол аст ки зиндагӣ мекунед бо ҳамсари 7 сол ҳозиратон? 7 сол. ва худо кунад ки то охир бо ҳам бошед. насиб. албатта ки фарзанддор шудед? албатта як духтарча дорам, Мира номаш, духтаре ки бениҳоят Амира гӯем ки ин номи чанд сола? аллакай 4-5 мешавад. аллакай духтарам дар як чанд гӯем ки дар ҳамон клипи «Я встретил девушку», яъне ман бо духтаре вохӯрдам. Дар онҷо ҳаст духтарчаи шумо? дар аввал. Дар нақши кӣ? дар аввали аввал дар болои дар саҳна нишаста шиштагӣ духтаро чарх мезананд. дар он ҷо Амира шиштагӣ. аз шабакаи ютуб дӯстони азиз, исми Зафар Абдуалимов, ман бо духтаре вохӯрдам. Я встретил девушку. бо ана ҳамин истилоҳ навишта шудааст. Зафар Абдуалимов, я встретил девушку. ҷустуҷӯ кунед аз ҷустуҷӯхонаи ютуб ва дар ибтидои ин мюзик видео духтари Зафар, фарзанди Зафар ҳаст, бубинед дӯстони азиз. дар он ҷо бениҳоят духтаре дунояк, падар дӯстдор. ҳамдигар фаҳмӣ чӣ гуна аст? бениҳоят хуб аст. аз сабабе ки аллакай ҳамсари сеюмам медонист чӣ корҳо буд, чӣ гапҳо буд. аз ҳамсари якумам аллакай ҳама медонистанд. гӯем ки дар газетҳо биромада буд ҳатто дар он дам. аз ҳамсари дуюмам ҳеҷ кас намедонист ва хуб ҳамон надонистанашон хуб аст. Лек ҳамсари сеюмам аллакай ин таҷрибаҳое ки ман дидам, ман ба ӯ нақл кардам. Ман гуфтам ин корро накун ҳеҷ гоҳ, ин рафторро накун ҳеҷ гоҳ. агар ки накунӣ, албатта ки зиндагониамон бениҳоят хуб мешавад. бале, албатта духтари бафаҳм аст, тарбияш хуб аст. духтари гӯем ки як нафари шодравон, Каримака, яъне доирачи бениҳоят машҳури даврои советӣ, яъне дар оилаи санъаткор ба воя расидаст. бале. Каримака гӯем ки хусурам Каримака ки доирачи бениҳоят номдори давраҳои пеш буданд. ва албатта ки духтарам духтари хуб.
یعنی 7 سال این خودش نشانه آن است که شما همدیگر فهمی دارید، حسن تفاهم دارید، توحید دارید. بله، لیکن زندگی نمیشود به پستی و به بلندی. این چیز نمیشود. با پستی و بلندی همدیگر فهمید باز هم مستحکم میشود. از همین سبب چنین روزها هم است. ظفر جان، من میخواهم که از اقتباس های حیات شما، یعنی از سیتت های حیات شما، ما چند حرف به جوان ها زده باشیم. یعنی شما امروز چی توصیه میدید همچون مردی تجربه دار در ساحه اویله بنیاد کنی؟ مرا حتی به تو تکلیف میکنند در آن دم هایی که همچون تشکیلاتچی تو، یعنی که در اونجا هم سرایندگی هم برنده. از چی سبب؟ از سببی که سخنهای شما گفتید که شما تجربتون کلان است. این چیز رو 3 بار توی دیدی نگاه همین توی مگذران شوخی میکنن. لیکن این هم خنداور است، لیکن در حقیقت یک روز شیشته فکر کردم که در حقیقت یک تجربه کلان است. تنها گفتنی هستم با جوانان که البته با احساسات داده نشوند. با احساسات داده نشوند، همه وقت کلا رو کارفرمانند. از چی سبب؟ از سببی که آدم رو نمیدونی چی در درونش است. نفرهایی هستند که 40 سال یک جنگل پر از اما این باطنی آدم است. بله، 40 سال در یک بالشت سر میمونن، همدیگریشون نمیدونن که فکری این در چی است، فکری وای در چی است. از همین سبب گویم که در آن دمی که تو از آدم زیاد میخواهی، تو البته رنج میکشی. از چی سبب؟ از سببی که تو پلانکا رو زیاد برداشتی و گویم که انتظار هستی از همون آدم زیاد رو. یعنی چیزی رو که او به تو دادن نمیتونه. الکه که کم رو که دو تو دلت خنک میشه، دیگر اویلا ویرانی یا اینکه دیگر چی. از همین سبب پلانکا رو اینقدر زیاد نکنید. یعنی همه چیز رو باید معیار دارد. همه چی معیار دارد. بیفایده وقتی خود رو صرف نکنند، از سببی که پگاه باور کنید با گویم که با خالی روسو میگن نه жилеть будут как پشیمان میشن. پگاه البته که پشیمان میشن از این کارشون و کار از فکرهای نادرست آدم رو امین میدارد، نگاه میدارد. از این سبب اویلا هم درست اتفاق میموند. خب گپی نفره رو گوش ندیم، تنها به خود باور کنید. یعنی که چیزی رو که دیدید، شنیدید، دیده و شنیدید با این چیز باور کنید. یعنی که با دیگر نفر باور نکنید. در ابتدا گفتید که مثلا من با حرف والدینم گوش ندادم، ولی حاضر میگوید که با حرف دیگران گوش ندید، فقط دلتون چیزی میخواد. در ابتدا گفتید که نه نفهمیدید. با والدین البته که گوش دادن در کار و معنای گپ من این است که مسئولیت گیرید، لیکن خودتان تحلیل کنید. البته که با کلای خود کار کنید، با کلای دیگران نه. من بسیار میبینم این چیزها رو. یک کس دیگر رو گنده میکنه، سیمش هم خوش میشود. بله. ندیده نفهمیده این معنا دارد. لیکن پدر و مادر این نفرانی هستند که البته که باید مسئولیتشون گیری، لیکن دیدی که مسئولیتشون درست است، کمی با زمان حاضر مطابق نیست، همون کوشش کن که نه از خود نه از وی موبایل نگیر. بله. موبایل نگیر. نه سیخ سوزد و نه کباب. و پدر و مادر هم نمیرنجن و خودت هم با دل خود میکنی. در حقیقت من خود رو یک نفر میحسابم که بنیهایت زیاد پدر و مادر رو خم دادم. پس میتوانید امروز عذرخواهی کنید از پدر و مادر؟ خب من چند بارها عذرخواهی کردم، لیکن باز هم البته که این کم است. در حقیقت من شما رو دوست می‌دارم و روزی نمی‌شود که من با فکر شما نباشم و من میدونم که دوگوی من هستند پدر و مادرم. ما هم درود میگوییم به پدر و مادر ظفر جان. سپاس بر شما برای چنین فرزندی بسیار مشرف و مظفرتان. سپاس بر شما برای صبر و تحملتان که این شوخی کرده میگم این اژدها رو شما طاقت میکنید.
ولی این فقط شوخی من بود، چون که من با ظفر دوستم و من با خودم اجازه میدم که با دوستم شوخی کنم. ولی چی میخواهم، من با ظفر روح سفید تمنا میکنم در زندگی، اقبال، آسایشتگی. تمنا میکنم که همخانگی ظفر با همسر مهربانش ابدی باشد، فرزندان زیادی رو به دنیا بیارند، شادی و خرسندی کنند و ظفر رو باز در 70 سالگیش با برنامه نگفته‌ها دعوت کنید. بهترین تمنا. تشکر. سلامت باشید. همینجا خیر و خوش میکنیم عزیزان دل. سپاس زیاد به همه شما. خیر.